ассалому алайкум апа хори азиз, ман бо шумо ҳастам Яра Фаранус. имрӯз аз ширкати Фабили барои бонувон ки кори шуморо осон мекунад чиз тиши мусбатро тавсия медиҳам. Артиклаш 333 мебошад. тарзи истифодаашро бинед. Дар губкаро аввал тар мекунем, камтарак мегирем, дегро мешакем ва тоб тоза мешавад. Тоза карда мегирем. Инчунин микроволновкаро низ тоза мекунад. кори шумо занҳоро осон мегардонад, вақтро эконом мекунад. барои ҳамаи шумо тавсия медиҳам. Инчуниндастоне ки мошинисоз мекунанд, масалан нишансию мешаванд, онро низ тоб тоза мекунад ва умуман чизо метавчизгиро нагарашро тоза карда тоб тоза мекунад, оҳанро ва инчунин обувро низ, яъне кроссовкиҳои сафедро низ тоза мекунад. мехоҳед ки вақт эконом шавад ва чизҳоятон тоза озода бошад, пас анамин чистиши мусбат аз серияи Союн аз компанияи Фабиликро харидорӣ намоед. беҳтарин мебошад ва ҳам вақт эконом мешавад, ҳам чизҳои шумо тоза озода мебошад. барои заказ ҳатман дар номерои рӯи экран назид ҳама ҷо дастафтор дорем ва инчунин регистратсия низ мекунем. агар хоҳед регистратсия шуда 20% скидка кунед, маҳсулотро харидорӣ намоед.